салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуб. бародаро, видеои имрӯза дар бораи як хуштуману келин меравад. пеш аз наворро тамошо кардан як тар лайк бизанед ва дар канал обуна шавед. ин имҷода наворша мемонам 33 секундша гӯш гиред ки чӣ мегӯяд. نمیشونه وقت تلویزیون آنجا میخوان کارم تکرار نمیکنم. در آتون همه آتون کشاده رفتن جای میرفت. دزدی نمیکنم دوزی نمیکنم. دست خونم نمیرسونم دست خونو نمیکنم. شوم به خیانت نمیکنم شون بخیانه اصلا کار نمیکنم. شوم به خوچکش نمیتراشونم موشا موی پاچکی شون نمیترم. دادات به میگم نمیگم گویه داداد بمیگوی. анаки ман як чиша намефаҳмам. охир ҳами кора кардӣ, барои чӣ дар интернет партофтӣ? хай ҳо масалан зулм кардӣ, указ додӣ, приказ додӣ, ҳо хай ҳамира бекамера мешид када. баъд бародаро дар охириш я чишта нофаҳмояй мега ки хай ҳо отада нагӯ ё ки додода нагӯ, чизе мега ҳо хай нагӯ, хиёнат накӣ, майлиш гапи рост гуфт, ғам нати бачама, хай ҳам хеле туда-суда, аммо почка меша метарошидагиш чӣ маъне дора мегӣ? ин чӣ дахолат дора дар зиндагишон? ё ки чӣ дахолат дора ки туиро запис мекунӣ мепартоӣ? аки иҷода гуфта мешавад ки вай почаша короче почаи вай паш доштай, келинида намефоридай, почаи вай метарошидай, бачаш дар очаш жалоб кардай ки почаи маро метарошай, аи гашта дар келиниш зулм кардai ки почки бачи маро натарош. ман ҳамин хел мефаҳмам. бо шумо минени хитона бинависем ки шумо чӣ хел мефаҳмед ҳамин гапе ки охиронда гуфтагиай. мега ки почки бачи маро натарош мега ё ки почкиша наметарошам ҳеҷ вақт. хеле гап дар куҷо туғри мегирад? хай ҳо байни оилавида шояд боша ҳам хеле гапо, на ки дар рӯи саҳна баровардан, мардум дар нишон додан ин чӣ рола бозӣ мекунад? метарсонди ки сарат метаҳад ё ки метарсонди ки ҳама мефаҳма. аки бихоҳӣ нахоҳӣ ҳама дар нишон додӣ дар интернет уже паҳм шид ки ин хеле масалан келин бо почи бачаша метарошидай, бачаш дар очаш мегуфтай, баъд очаш гашта дар келиниш зулм мекардай ки отада нагӯ, бачаам дар хиёнат накун, почки бачама натарош. ин намедонам ё кори детскияй ё кори беақлияй. хай бо чиз комментария открытай метавонед ки фикрҳои худтона нисбати ҳамин початарошӣ бинависед. масъалаи каналҳои ютуб боша, инаи ватсапи мояй занг бизанед, каналҳои ютуб любой намудуш ҳастай, метавонед бигиред пешравӣ кунед дар сомонаи ютуб. бо хиқи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.